муҳимтарин хабару гузоришҳои ҳафтаи варзиш дар барномаи иттилоотию ҷамъбастии пайки варзиш. Дар студия Парвина Шурзода. Салом. яке аз рӯйдодҳои пурсарусадои ҳафтаи сипаришуда ин натиҷаи қуръакашии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё шуд. чунки дастаи Истиқлоли Душанбе дар як гурӯҳ бо Ал-Насри Арабистони Саудӣ қарор гирифт ва эҳтимол аст ки ситораи ҷаҳонӣ, сарвони тими миллии Португалия Криштиану Роналду ба Тоҷикистон биёяд. 15 август дар меҳмонхонаи Интерконтинентали Куала-Лумпури Малайзия маросими қуръакашии мусобиқаҳои осиёӣ доир гардид. рақибони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе ки дар Лигаи чемпионҳои дуюми Осиё баромад мекунад, муайян шуданд. 32 даста дар ду минтақа ғарб ва шарқ байни ҳам мубориза мебаранд. дастаи Истиқлол зини қуръакашии минтақаи ғарб шомили гурӯҳи Д гардида бо дастаҳои Ал-Насри Арабистони Саудӣ, Ал-Завраи Ироқ ва Гоаи Ҳиндустон бозӣ мекунад. марҳилаи гурӯҳӣ рӯзи 16 сентябр оғоз шуда то моҳи декабр идома мекунад. дар даври 1-17 сентябр Ал-Наср дар майдони худ Истиқлоли шаҳри Душанберо қабул мекунад. 1 октябр Истиқлол дар майдони худ Гоаи Ҳиндустонро қабул менамояд. дар доираи даври 3-22 октябр Истиқлоли Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии Ҳисор Ал-Завраро мепазирад. 5 ноябр дастпарварони Игор Черевченко ба меҳмонии Ал-Завраи Ироқ мераванд. сипас 26 ноябр Истиқлол Ал-Насрро меҳмони худ мекунад. дар даври охир бошад Истиқлол дар сафар бо Гоа рақобат менамояд. акнун инҷо ҳамаи мухлисон аз он хушҳоланд ки шояд Ал-Наср дар ҳайати худ Роналду, Жоау Феликс, Мане, Иниго Мартинес ва дигарон ба Тоҷикистон ояд. вале кам нафароне ҳастанд ки дар фикри тақдири натиҷаи рақобати Истиқлолу Ал-Наср бошанд. ба ҳар ҳол омадани Ал-Наср бо ситораҳояш бори дигар таваҷҷӯҳи ҷаҳонiyonро ба Тоҷикистону футболи тоҷик равона мекунад ва агар то даври панҷум тақдири рохати марҳилаи баъдӣ муайян нашуда бошад, эҳтимоли омадани дастаи Арабистони Саудӣ бо ситораҳояш ба Тоҷикистон бештар мегардад. бошгоҳи Регарта Даз интизориҳои мухлисонро бароварда карда натавонист. барандаи ҷоми Тоҷикистон Регарта Даз муқобили тими аҳали Туркманистон барои баромадан ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳои дуюми Осиё мубориза бурд. аммо дар майдони худ ноком шуду имкони ҳунарнамоӣ дар мусобиқаи сатҳи пасттар Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиёро пайдо кард. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Турсунзода бозии плей-оффи Лигаи қаҳрамонҳои дуюми Осиё дар мавсими 2025-2026 миёни барандаи ҷоми Тоҷикистон 2024 Регарта Дази Турсунзода ва дастаи аҳали Туркманистон дар ҳузури мухлисони сершумор баргузор гардид. дар ин рақобат футболбозони шаҳри Турсунзода бисёр заиф буданд, пайваста ба иштибоҳ роҳ медоданд. бо ҳамин қисмати якуми дидор бидуни гол ҷамъбаст шуд. дар дақиқаи 60 зарбаи кунҷиро меҳмонон ба гол табдил доданд. бахтиёр Гургенов бо зарбаи сар тӯбро дохили дарвоза сохт. баъд аз ин соҳибони майдон дарҳол ба ҳуҷум гузаштанд ва ин кӯшишашон самар овард. легионери Регарта Даз Давид Атсам моҳирона аз масофаи дур ба задани гол даст ёфт, аммо ин гуна амалкардҳоро дастпарварони Алишер Тухтаев дигар такрор карда натавонистанд. дар дақиқаи 82 ҳимоятгарони Регарта Даз ба иштибоҳ роҳ доданд ва Сулаймон Мирзоев хеле осон тӯбро вориди дарвоза сохт. дигар 8 дақиқаи боқимонда ва 6 дақиқаи иловашуда басандагӣ накард ки Регарта Даз аз шикаст наҷот ёбад. бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи аҳали Туркманистон ба анҷом расид ва аҳал баромадро дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳои дуюми Осиё идома медиҳад. Регарта Даз бошад ба ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё рафт. баъди анҷоми вохӯрии дастаҳои Регарта Дази Тоҷикистон ва аҳали Туркманистон нишасти матбуотӣ сурат гирифт. нахуст сармураббии аҳал Веласахет Овезов ва беҳтарин бозигари ин дидор Сулаймон Мирзоев ба суолҳои намояндагони васоити ахбори омма посух доданд. имрӯз воқеан ҳариф бозии арзанда нишон дод. дар ин баробар бозигарони мо дар майдон хуб баромад намуданд. аз якояки онҳо сипосгузорам, зеро барои расидан ба ҳадафи дар назашон гузошта то охир талош карданд. аз натиҷаи ин вохӯрӣ комилан розиям.
то ба ин марҳила бо бозигарони маҳаллӣ омадем ва баъди ин ғалаба бачаҳо рӯҳияи хуб доранд. фикр мекунам дар Лигаи қаҳрамонҳои дуюми Осиё низ бо бозигарони кишвари худамон баромад мекунем. чунин қайд кард Велосахед Авезов. дар навбати худ Сулаймон Мирзоев иброз дошт ки рақиби имрӯз омодагии хуб дидааст. аз лаҳзаҳои аввал фишор оварданд ва мо низ хуб дифоъ кардем. бартарии мо дар ин рақобат он буд ки вазъиятҳои мусоидро истифода намудем. аз мухлисон ва ҳаводорони даста ки ба мо боварӣ доштанд миннат дорам. сипас Алишер Тухтаев сармураббии Регарта даст дар нишасти хабарӣ ширкат кард. мутахассиси маҳаллӣ бохти тими худро чунин шарҳ дод: имкониятҳои хеле хуб доштем. мутаассифона ҳам дар нимаи якум ва ҳам дар нимаи дуюм фурсатҳои ба амал омадаро бачаҳо истифода карда натавонистам. шояд ин аз ҳисоби камтаҷрибагӣ бошад, зеро Регартада солиёни зиёд аст ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок накардааст. рақиб низ хеле пурқувват буд. албатта баъди ин дидор кӯли бозигарон роҳафтода шуданд ва дар пеш моро бозиҳои ҷоми Тоҷикистон ва Лигаи олӣ интизор аст. кӯли мушкилиҳои мавҷударо дар якҷоягӣ баррасӣ намуда ба бозиҳои баъдӣ беҳтар омода мешавем. ҳунарнамоии дастаи Регарта даст берангу нур буд. ҳамдигарфаҳмӣ эҳсос намешуд. аксулҳуҷумҳо ку тамоман кам буданд. хулоса маълум шуд ки на Тухтаев, на дастпарваронаш ба мусобиқаҳои байналмилалӣ омода нестанд. дар доираи омодагиҳо ба ҷоми ҷаҳон 2025 мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии дӯстонаи ҷоми истиқлолияти Индонезия 2025 ки то 18 август дар Медан баргузор мешавад, ширкат дорад. дар ин мусобиқа тими мо таҳти роҳбарии Марко Раҷини бо дастаҳои Индонезия, Малӣ рақобат кард ва акнун 18 август бо мунтахаби Узбекистон вомехӯрад. бозии якуми наврасони мо бар зидди дастаи наврасони Индонезия буд. ин дидор зери борони шадид доир шуд. нахуст мизбонон ба пеш баромаданд. дар нагузашта Зариф Зарифзода таносубро барқарор сохт, вале баъд аз ин узви дастаи Индонезия бо зарбаи сар тӯбро дохили тури дарвоза сохт. дар сонияҳои охири вақти асосӣ Назрулло Ашурализода ба задани гол даст ёфта, боз ҳисобро мусовӣ намуд. бо ҳамин рақобат бо натиҷаи мусовии 2-2 хотима ёфт. ҳарифи навбатии мунтахаби наврасони Тоҷикистон тими наврасони Малӣ буд, ки дар даври аввал бар дастаи Узбекистон бо ҳисоби 5-1 пирӯз шуда буд. рақобати дастпарварони Раҷини бо Малӣ душвор гузашт. наврасони мо дар ин рақобат бо ҳисоби 2-4 бохтанд. аз ҳайати дастаи Тоҷикистон Асадбек Махтумов ва Назрулло Ашурализода муаллифи гол шуд. акнун дар даври ниҳоии ин мусобиқаи дӯстона наврасони то 17-солаи Тоҷикистон бо тими то 16-солаи Узбекистон рӯбаро мешаванд. ин дидор 18 август баргузор шуда соати 13:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ёдовар мешавем ки барои мунтахаби наврасони Тоҷикистон иштирок дар мусобиқаи дӯстонаи Индонезия марҳилаи омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон 2025 мебошад, ки аз 3 то 27 ноябр дар Қатар баргузор мешавад. дастаи мо дар Давҳа дар гурӯҳи А бо дастаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Буркина Фасо ва Чехия вомехӯрад. бо ибтикори Федератсияи гӯштингирии мамлакат дар шаҳри Душанбе семинари омӯзишӣ барои доварони ҷавон баргузор гардид. иштирокчиён ҳам ба машғулиятҳои назариявӣ ва ҳам амалӣ ҷалб карда шуда давоми 3 рӯз такмили ихтисос намуданд. Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон бо мақсади ҷалби ҷавонон ба доварӣ, баландбардоштани савияи дониши онҳо семинари омӯзишӣ баргузор намуд. семинари мазкур дарсҳои назариявӣ ва амалиро дар бар гирифта 3 рӯз идома кард. дар семинар 35 ҷавонӣ аз 21 то 30 сола аз саросари меҳан ҷалб гардида нозукиҳои кори довариро аз худ карданд. дар рӯзи аввали семинар муаллифи китоби гӯштингирӣ дар масири таърих профессор Абдураҳмон Маҳмадов ба доварони ҷавон дар бораи таърихи ин риштаи аҷдодӣ маълумот дод.
ما در واقع یه فرمت جدیدی رو تهیه کردیم برای دوره داوری. دوره داوری این در واقع جمهوریوی هست. ما در روز اول تاریخ کشتیگیری رو توسط اساتید محترم داشتیم و بعد از اون آموزش و معرفی تکنیک ها با نام های مختص تاجیکی. پس از машғулиятҳои назариявӣ ҷавонон дар толор ба дарсҳои амалӣ фаро гирифта шуданд. чун гӯштини миллӣ мақоми байналмилалӣ касб карда, таваҷҷӯҳи кишварҳои гуногуни сайёра ба ин ришта бештар шудааст, тарбия ва омода кардани доварони касбӣ ҳам хеле зарур мебошад. махсусан ҷалби бонувон ба доварӣ яке аз ҷанбаҳои муҳими фаъолияти Федератсияи гӯштингирии мамлакат мебошад. Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ҳам духтаронро ба ин машғулиятҳо ҷалб кард, то ин қишри ҷомеа ба варзиши аҷдодӣ ҳарчи бештар рӯ биёрад. имрӯз дар байни 35 нафар ҷавонон мо дидем ки 6 нафари онҳоро яъне ки бонувон ташкил мекунанд. ин бори аввал аст ки дар семинари омӯзишии доварӣ 6 нафар довар аз тамоми минтақаи ҷумҳурӣ яъне ки бонудовар ҳузур доранд. фикр мекунам дар арсаи байналмилалӣ мо ҳамчун яке ки соҳибнамуди ин варзиш ба мо хеле зарурат аст ки аз лиҳозе ки мо дар ҳам байни мардон яъне ки дараҷаи вазнҳо дорем, ҳам байни бонувон, албатта ба мо бонудоварон лозим аст. мо имрӯз гуфта метавонем ки 6 нафар бонудовар аллакай дар ҳолати омодагӣ қарор доранд. гуфта метавонем ки аллакай ино то сатҳи яъне ки миёна аллакай омодаанд. ба иқрори масъулин, доварони ҷавоне ки ин марҳилаи омӯзиширо ба хубӣ пушти сар мекунанд, ба чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни ҷавонон ҷалб карда мешаванд. Ин гуна ҳамоишҳои омӯзишӣ минбаъд низ дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ баҳри сайқал додани маҳорати касбии доварон ва омода кардани доварони на танҳо ҷумҳуриявӣ, балки байналмилалӣ рӯй даст гирифта мешавад. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни ҷавонон дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон доир гардид. беҳтаринҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба шаҳри Душанбе омаданд. муқовимати паҳлавонони ҷавон барои роҳ ёфтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. нерӯсанҷиҳо дар 8 вазн миёни мардон ва 4 вазн миёни бонувон хотирмону диданӣ буданд. дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллӣ чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни ҷавонони солҳои таваллудашон 2005-2007 баргузор гардид. ин мусобиқа наздики 200 варзишгарро аз тамоми манотиқи кишвар аз ҷумла вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, пойтахти кишвар ва ҳамзамон шаҳру ноҳияҳои тобеи марказро ба ҳам овард. ҳадаф аз баргузории чемпионати кишвар ба хусус байни ҷавонон ин пеш аз ҳама дарёфти истеъдодҳои нав, омода намудани онҳо ба мусобиқаҳои дар пеш истода, ба хусус ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ ки мусобиқаи анъанавии сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. ташкили чунин мусобиқа имконият медиҳад ки ҷавонону наврасон низ маҳорат ва ҳунари худро нишон дода, ҳамзамон ба ҳайати мунтахаби ҷавонони кишвар шомил бишаванд. иштироки наздики 200 нафар дар ин мусобиқа гувоҳи он аст ки гӯштингирӣ дар кишвар шӯҳрати беандоза дорад ва наврасону ҷавонон талош мекунанд, то дар ин риштаи варзиши аҷдодӣ ҳунар ва истеъдоди худро сайқал дода, иштирокчии мусобиқаҳои гуногун ба хусус байналмилалӣ бошанд. тарбияи насли наврас ва ҷалби онҳо ба намудҳои гуногуни варзиш ба хусус риштаҳои миллӣ барои ноил шудан ба мақсади асосии худ ки ин ҷомеаи солим мебошад равона шудааст ва ин ҳадаф марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. ба иқрори сармураббии тими ҷавонони кишвар оид ба гӯштингирӣ, нафароне ки дар ин мусобиқа натиҷаҳои арзанда нишон медиҳанд, ба ҳайати якачин даъват шуда якчанд машқҳои дастаҷамъиро анҷом медиҳанд, то ба мусобиқаҳои оянда беҳтару хубтар омода шаванд. қуввозмоиҳо аз рӯи 10 вазн идома карда, беҳтарин варзишгарон барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ мубориза бурданд.
истифодаи самараноки усулҳо партофтҳои зебо ҳамзамон аз лиҳози ҷисмонӣ ва тактикӣ то чӣ андоза омода будани ҷавононро маҳз ин мусобиқа нишон медиҳад. ҳамзамон федератсияи куштингирии кишвар ва ситоди мураббиён беҳтаринҳоро аз миёни иштирокчиёни чемпионати кишвар интихоб намуда дар оянда барои рушду равнақ додани истеъдоди онҳо сайру кӯшиш хоҳанд кард. дар мусобиқаи имрӯзаи мо 186 нафар иштирокчӣ аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ширкат кардаем. баъди чемпионати ҷумҳурӣ, баъди тими миллӣ интихоб шудан, мо нақшаҳо дорем ки 2 то машқҳои дастаҷамъӣ гузаронем, тимро омода намоем. Ёдовар мешавем ки Федератсияи куштингирии кишвар қабл аз оғози чемпионати мамлакат як гурӯҳи муайяни ҷавононро барои омӯзиши кори доварӣ низ ҷалб намуда семинари серӯза ташкил намуд. ҳамзамон дар рафти ин чемпионат ба онҳое ки таҷрибаи зиёд дар самти доварӣ касб карданд бо унвонҳои дараҷаи баландтар қадрдонӣ шуда, доварони наврас ки дар кори семинар фаъолона иштирок карда буданд, дар мусобиқаи мазкур низ даъват шуда касби таҷриба карданд. дар ҳафтаи сипаришуда дар шаҳри Бухтар 3 майдончаи варзишӣ барои машқу тамрини кӯдакону наврасон ва фароғати сокинон сохта ба истифода дода шуд. ин иншоот тӯҳфаи арзанда барои алоқамандони тарзи ҳаёти солим дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёд гардиданд. бахшида ба истиқболи шоиста аз рӯзи истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бухтар сохтмони 300 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз қисмати зиёди он сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар идомаи чунин корҳои созандагӣ бо дастуру супоришҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи кайҳоннавардони шаҳри Бухтар аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ 2 майдончаи муосири варзишӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон иштирок намуда, бунёди майдончаҳои варзиширо тӯҳфаи арзандаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои сокинону варзишдӯстони шаҳр арзёбӣ намуд. майдончаҳо бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз буда барои баргузории машғулиятҳои гуногун аз ҷумла бозии футбол ва дигар намудҳои машқҳои ҷисмонӣ шароити хуб фароҳам оварда шудааст. воқеан ҳам ин ба хотири рушди футбол, оммавияти варзиш ва ҷалби мардум ба риштаи футбол бештар мегардад. ифтитоҳи ин майдончаҳои варзишӣ рӯҳбаландии наврасону ҷавонони моро ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва ҳамзамон ташаккули тарзи ҳаёти солим дучанд намуда, аз ифтитоҳи ин майдончаҳо сокинони шаҳр хушҳол гардида, ҷавонону наврасон онро ҳамчун як имконияти арзишманд баҳри рушди маҳорати варзишии худ меҳисобанд. инчунин дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати бунёди майдончаҳои варзишию солимгардонӣ дар ҳар як маҳалла ва деҳоти кишвар бо мусоидати сарраёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон майдончаи муосири варзишӣ, майдонча барои бозии кӯдакон ва дигар шароити лозима барои сокинон бунёд карда шуд. иншооти варзишӣ дар маҳаллаи Садриддин Айнии шаҳр ҷойгир буда бо сатҳу сифати баланди меъморӣ сохта шудааст. ин ҳама шаҳодат аз он медиҳад ки футболи ватанӣ, инфраструктури соҳаи варзиш дар шаҳри Бухтар бумаром рушд мекунад ва ҳамзамон қобили зикр аст ки маҳз ҳамин сохтмону аз навсозии инфраструктури соҳаи варзиш аст ки имрӯз варзишгарони шаҳри Бухтар дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори медалҳои тилло гаштанд, сазовори дастовардҳои баланди варзишӣ гаштанд ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 38 адад медал варзишгарони мо зиёд ба даст оварданд. дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бухтар, вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи футболи Тоҷикистон ширкат варзиданд.
имрӯз дар маҳаллаи ба номи Садриддин Айнии шаҳри Бухтар дар назди бинои Баланд Ошиёна майдончаи варзишӣ барои бозии футбол ва инчунин майдонча барои бозии кӯдакон ва наврасон сохта шудааст ва мо миннатдории самимии хешро имрӯз барои сиёсати одилона, софдилона ва халқпарваронаи пешвои муаззами миллат мерасонем. сокинони маҳаллаи мазкур аз бунёди чунин як иншооти нави варзишии замонавӣ изҳори миннатдорӣ карда ҷавобан ба ғамхориҳои пайвастаи президенти кишвар пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон азм доранд ки дар рушду ободии шаҳри худ ва тозаву нигоҳ доштани ин майдончаҳо саҳмгузор бошанд. мушзани маъруфи тоҷик Муҳаммад Хуҷа Ёқубов рақобати навбатии худро дар бокси касбӣ доир кард. Ёқубов дар Пленд Сити Амрико бо варзишгари америкоӣ Уильям Фостер баринг баромад ва давоми 10 раунд нерӯ санҷид. Ин набард рақобати асосии вазни дуюми нимсабук маҳсуб меёфт. Дар натиҷа мушзани тоҷик бартарӣ нишон доду тибқи қарори доварон дастболо гардид. ба ин васила Ёқубов камарбанди қаҳрамониро дар вазни 59 кило ба даст оварда 23-мин пирӯзиашро дар бокси касбӣ соҳиб шуд. Super featherweight champion from Tajikistan, Muhammad Yakubov. In case you weren't paying attention, one judge had it a draw. The other dude had it 90, what was it? 98, 92? шонздаҳуми август бозии даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон 2025 миёни дастаҳои Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва Вахши шаҳри Бохтар баргузор гашт. дар ин рақобати ҳассос дастаи Эсхата тавонист ки пирӯзӣ ба даст оварда соҳиби рохати бозии ниҳоӣ шавад. иштирокчии дигари вохӯрии финалӣ 18 август аз миёни ҷуфти Регар Тадази Турсунзода ва Равшани шаҳри Кӯлоб муайян мешавад. ин дидор дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд сурат мегирад. бозии нахустини даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон байни дастаҳои футболи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва Вахши шаҳри Бохтар баргузор гардид. ин дидор дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон сурат гирифта, дастаҳо барои баромадан ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон талош намуданд. ибтидои бозӣ барои ҳарду ҷониб бисёр ҳам хуб шурӯъ шуд. дар дақиқаи 4-уми майдондорӣ Санҷар Ризқибоев аз ҳайати дастаи Эсхата муаллифи гол гашта ҳисоб кушода шуд. як бозигузории зебои футболбозони дастаи Эсхата натиҷаи дилхоҳ ба бор оварда бонкдорон пешсафиро ба даст гирифтанд. маълум нест, вале бозигузорӣ хеле зебо аз ҷониби онҳо буд ва бубинед ки чӣ гуна партов анҷом дода мешавад. аммо ин бартарӣ дер давом накард. тақрибан 3 дақиқа пас футболбозони дастаи Вахш ба задани голи ҷавобӣ мушарраф шуданд. ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон ва дастаи Вахш Нуриддин Ҳамроқулов аз партофти саривақтии Абубакр Сулаймонов истифода карда таносубро барқарор кард. Ҳамроқулов дар ҳолати 1-1 бо дарвозабони Эсхата иштибоҳ накарда муаллифи голи ҷавобӣ шуд. ва бо як маҳорати хоса футболбози мазкур мавқеи худро пайдо кард ва тӯбро дохили дарвозаи дастаи ҳарчанд дар ибтидои бозӣ ҳарду ҷониб дарвозаҳои ҳамдигарро рахна карданд, вале дар идома ба касе муяссар нагардид ки ҳисоби бозиро тағйир бидиҳад. дар дақиқаи 30-уми вохӯрӣ футболбози дастаи Вахш Тони Бекатал барои дағалбозӣ карданаш бар муқобили рақиб аввал корти зард гирифт. баъдан довари марказ пас аз тамошои наворҳои такрорӣ ва кӯмаки ВАР хулосаи худро тағйир дода ба ин футболбози африқои табор корти сурх нишон дод. ҳамин гуна дастаи Вахш дар ин бозии бисёр ҳам муҳим ва ҳассос 10 нафара монд. ҳарчанд дастаи Вахш 10 нафара бозӣ мекард, вале имкониятҳои голзанӣ дар идомаи вохӯрӣ аз ҷониби меҳмонон ба чашм мерасид. бахусус якчанд ҳолатҳои хуби голзаниро дастаи Эсхата низ дошт. 90 дақиқаи вақти асосии вохӯрӣ бо ҳисоби 1-1 ҷамъбаст шуд. 30 дақиқаи иловагии дигар низ натиҷаи дилхоҳро ба бор оварда натавонист ва дастаҳо дигар натавонистанд тӯбро таслими дарвозаҳои ҳамдигар бисозанд. кор ба силсила зарбаҳои 11-метра омада расид. ҳамин гуна барои дарёфти рохати даври ниҳоии ҷоми Тоҷикистон силсила зарбаҳои 11-метраи пас аз бозӣ анҷом дода шуд. аз ҳайати дастаи Вахш нахустин шуда Фатулло Фатуллоев
зарбаи худро ба гол табдил дода натавонист. зарбаи футболбози таҷрибадори тоҷикро дарвозабони дастаи Эсхата Иззатулло Турсунов ба хубӣ баргардонид. баъдан аз ҳайати дастаи Эсхата низ Эҳсон Бобоев зарбаи худро хато иҷро намуда, ҳамин гуна барои вахш боз имконияти дигар дод. вале дар идома Иззатулло Турсунов дарвозабони Эсхата зарбаи Алишер Баротовро низ баргардонид ва ҳамин гуна Эсхата ба даври ниҳоии ҷоми Тоҷикистон баромад. ҳарчанд пас аз оне ки вахш муддаии асосӣ барои дарёфти ҷом Истиқлолро аз идомаи мубориза маҳрум намуд, ҳамагон гумон доштанд ки вахш бидуни мушкилӣ метавонад Эсхатаро шикаст дода ба финал барояд. вале дар шаҳри Хуҷанд бонгдорон бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ карда бар муқобили яке аз дастаҳои пешсафи чемпионати Тоҷикистон ҳунарнамоӣ баробар нишон доданд. ҳамин гуна Эсхата бо ғолиби ҷуфти дастаҳои Равшан ва Регар Таддас барои дарёфти ҷоми Тоҷикистон мубориза мебарад. чунин буданд ҳама хабару гузоришҳои муҳими ҳафтаи сипарӣ шуда. дар ҳафтаи нав барои шумо барору комёбӣ таманно дорем. ҳамеша пайгири барномаҳои ҷолибу дидании телевизиони варзиш бошед. хайр.